дар доираи вохӯриҳои даври дуюми лигаи олии тоҷикистон ду рақобат доир шуд. дастаи хуҷанди шаҳри хуҷанд дар варзишгоҳи бисолагии Истиқлолият бо тими ҳосилоти ноҳияи Фархор рақобат намуд. қобили қайд аст ки уқобони канори Рудисер дар даври якум эсхатаро ноком намуданд. бошгоҳи ҳосилот бошад бар Куктош зафар ёфта буд. дар дақиқаи 21-уми майдондорӣ ҳамлагари тими миллии кишвар ва дастаи ҳосилот Нуриддин Ҳамроқулов аз иштибоҳи дифогари хуҷанд тони бикатал истифода карда ҳисобро кушод. пеш аз ба танаффус баромадан бошад, саъетараш дар дақиқаи 4-уми изофӣ Шеридин Бобоев тӯбро бо сар вориди дарвозаи хуҷанд намуда натиҷаро 2-0 кард. баъди танаффуси тӯлонӣ ва шифо ёфтан ин аввалин голи Шеридин Бобоев мебошад. шогирдони Алишер Тухтаев бо бартарии нимаи якумро ба анҷом расониданд. дар дақиқаи 61-уми қисми дуюм Умарҷон Шарипов аз партофти зебои ҳамдастааш Далер Ёдгоров истифода карда голи сеюми футболбозони ноҳияи Фархорро ба самар расонид. дар идомаи дидор шогирдони Рустам Хоҷаев барои задани голи шармшикан талош намуда дар ниҳоят муваффақ низ гардиданд. легионери рӯстабори хуҷандиҳо Артём Сердюк дар дақиқаи 79 голро ба номаш сабт кард. бо ҳамин ҳисоби 1-3 вохӯрии мазкур ба поён расида, ҳосилот ғалабаи дуюми худро дар мавсими ҷадиди лигаи бартар ба қайд гирифт. барои дастаи хуҷанд бошад ин аввалин бохт ба ҳисоб меравад. дар бозии дигар бошад тимҳои Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ва Регар Тадази шаҳри Турсунзода ба ҳам омаданд ки ин бозӣ бо натиҷаи мусовӣ 0-0 ба поён расид.